ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, подписчикои муҳтарам, балечикои канали Сауду ТВ 01. Нафаре ки ба хотири харид кардани мошино тамошо кардастанд. Числа 30 августи соли 2025 сол навори мошинои фурӯшӣ арзон мешавад. Чихеле ки дар реклама дидастен, ҳамин намун маркаи мошиноро пешкашон мекунем. Тамошо кунем бачаҳо. Нархҳо аз 5000 сум то 35-40 сомонӣ. беҳтарин мошинои нахаду, мошинои яъне ки чӣ хел гумака состоянияи созша интихоб кардема, ҷобаҷо кардема, монтаж кардема пешкашон мекунем. Тамошо кунен, фикр мекунем ки маъқултон мешавад. Астраҷи нами 35000 сумай. Лайкора монем, дар канал подписатсия кунем, видеоро сар мекунем бачаҳо. дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област кор фаъолият мекунанд ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсиятон метем ки пашти ҳар ҳафта боршон ба Туркистон мерасад. тӯли якчанд солае ки оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. Мақсад ба дили пур аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг занед. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада худшон бортона мегиранд, прямо Туркистон баранд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Ваҳдат, Регар, Ҳисор, Шаҳри Нав, Восе, Кӯлоб, Фарҳор, Ҳамадонӣ ва дигар ҷои Туркистон хулас боршон мерасад. ҳар ҳафта пашти боршон Туркистон баробар азиз, аз номи канали мо занг занед. беҳтарин ширкат, ширкати боварнок, ширкати Акаи Нозим. Марамат, срочно боротона занг дада роҳӣ кунед бародар азиз. дӯстони азиз, Opel Astra FK равон кардан ки солаш 1995 солай, мотораш 1.6, фақат бензини холияй, ҳуҷҷатҳои солона, утилизатсия кардагӣ ҳастай, нархномаш 30000 сомонияй ки боз савдо мешавад. Суроға ноҳияи Фарҳор. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp мегзорем. аз номи Сауду ТВ метавонед ба дили пир муроҷиат бикунед. 1.6 95 сол дар Фарҳор 30000 сомонӣ. успед кунен, мошинчаи нахадуро айдаст натон бача азиз. дӯстон, Opel Astra G Caravan ҳастаи бачакҳое ки ба хотири караван тамошо кеста бошад. любителёи караван ҳамҷаен, як дастора бардорен. адресош ноҳияи Хуросон. солаш 1999 сол, 55000 сомон, объёмаш 1.6 ва плюс коробкачаш механика бачо азиз. ин мордо нахадуай бачо азиз, ин мордо нахаду, яъне ки краскаҳои беҳтарин қатигагай. хоб номеро падарка. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp ҳам мегзорам. аз номи Сауду ТВ ба дили пир метавонен муроҷиат бикунен. қадду қомата бинен. 55099 выпуск. срочно успед када бигиренаш. мошин ҳуҷҷат утилизатсия дора, алишам мешава. бо Corolla, Toyota Caravanиш боша, болои сум метем. ин мошин боша нахаду, срочни 55000 сомонӣ. комбайни фурӯшӣ равон кардан ки адрес дар ноҳияи Рудаки. турецкий комбайн, ҳамагӣ 15 рӯз кор кардагиай халос. нарх боша 70000 сомон, ҳама ҷош 100% ҳастай. нав панавай бача азиз. 15 рӯз кор кард, далши дар хона истодагӣ, мода сум дар кор савдош мекунем, меган соҳиби комбайн. беҳтарин комбайн, мини комбайн баҳри шумо подписчикҳо. 70000 як чинимчи арзон мешавад. занг бизанед, маслиҳат кунед. ва дӯстони азиз, боз мини комбайн равон кардан ки дар ҳолати хуби техникӣ. адрес шаҳри Душанбе. нарх боша 13000 сомонӣ. дар 13000 сум мини комбайна метавонен бихарен ки боз нашод нархаш муомила дора бача азиз. рақамҳои дастӣ, рақамҳои WhatsApp русиям мегзорам. метавонен ба дили пир аз номи канали ютуби Сауду ТВ муроҷиат бикунен. аз мо навор кардан, аз шумо интихоб кардан. шояд маъқултон шава, шояд маъқултон нашава. фақат Сауду ТВ чикор мекунад?
қабул карда рекламогузорӣ кардан мегирам. Иншоалло аввалиш худованд, баъд бо сабаби савдо кардани ҳар як чӣ иншоалло мо мешавем бачаҳо. Оиди камбайн 13000 сум муомилаи соз дорад. Дасти WhatsApp занг зада пурсонишен дӯстони гиромии ман. дӯстони азиз, Daewoo Nexi ҳастаи Nexi харо. Nexi 94 сол, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина, 16000 сомон марамад. Nexi Daewoo газу бензин сӯзишворӣ, объёмчаш 1.6 коробкача механика, фурӯши 16000 сум, рақамҳои дастӣ 3595 да метавонед муроҷиат бикунед бача азиз. мошин ҳаст, марҳамат мегӯям. мошини фурӯшӣ дар мошинбозори Ҳоҷи Шариф. ҳуҷҷатҳо 100%, яъне ки 08/04/2026 сол ҳастае. утилизатсия дора, номер ва техпаспорт дора. бародаро беҳуда ғам натен, алиш умуман намешава ва бисёр арзон намешава бача азиз. савдо дар пеши мошин дар шаҳри Бохтар дар Фурғонтепа. занг бизанем бачаҳо, маслиҳат карда бигиренш. Тико Daewoo бача азиз, Тико Daewoo ҳастае ки солиш 96 дар ноҳияи шаҳри Нав қарор дорад. мор дора бинен. краскаи сафед находошай, толка бензин, 08 автоматаи коробкаш. мотор 08, коробка автоматика. бачакҳое ки комментария мекарден ку ягон тикои автомат мон дам бигирем, ина марамад бигиренш. 21500 сомонӣ. фикр мекунам ки баъди реклама ҷошта ҳамин мошини савдо мешавад. мошин дар ҳолати хубае, ҳолати нахаду, 4 баллон нав плюс коробка мотор соз, ҳуҷҷат утилизатсия дора. занг бизанен бигиренш. мошинои российский советский 2107 солиш 2004 ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ 20000 сомон да метавонед 07 бихарем бача азиз. ин мошини чӣ хеле бигӯям хадавое барои шахсиятҳои калонсол. объёмаш 1.6 механика. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ нахаду қарор дорад. мошинча дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. мошинча нархаш 20000 сомонӣ ва соли мошинча 2004 сол ки истеҳсоли Русия. Лада ВАЗ 2107 1.6 механика, толка бензин, рақамҳои 74 рақамҳои соҳибмулк ба дили пир метавонен муроҷиат бикунен. ина марамад мордҳои фасон 2107 фурӯшӣ. FK Opel Astra бача азиз, кузови хечибек, солиш 97 сол, шаҳри Душанбе, 34000 сомон марамад. бензин плюс газ, объём 1.6 коробка механика, ҳолати беҳтарин да қарор дора. занг занен. 1.6 механика 34000 бо савдо мешавад. рақамҳои WhatsApp 7100, ахири рақамҳои соҳиби мошин. ассалому алайкум мардум, мегам мотор коробка созае, задагӣ, даридагӣ, варидкардагӣ, пусидагӣ умуман надорам. 4 баллон пачка, утилизатсия дора, ҳуҷҷат дора, 4 чашкаш заводской ки боз савдои соз дора. 34 та занг бизанен, рақамҳои WhatsApp да маслиҳат мешавад бача азиз. Opel Astra G солиш 2002 сол, шаҳри Ваҳдат, 35000 сомон. Astra G седани фурӯшӣ бача азиз. ина марамад беҳтарин вариант 35000 сум, 2002 соли бача. ин хеле нархҳора фақат Савдо ТВ мегзорад. Савдо ТВ хонаҳора, заминҳора, мошинҳора савдо мекуна, фурӯшта мегзорад. объём 1.6 коробка механика, фақат бензини холӣ. мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин дар Русия, дар шаҳри Самара алиш мешавад. ба Ваҳдат ҳам ба хотир Ваҳдат монем бача азиз, то Ваҳдат миям. алиш намешавад ба мошини алиш мешавад ба мошини тоҷикӣ ё сумакия мефурӯше, мегам 35000 сум.
алиши ба мошине ки дар тҷк боша алиша мешавад. Занг занем бачаҳо. Бачаҳое ки дар Россия ҳастен ку уҷа боша мақсад бигирем бо хубай корбории беҳтарин. Mercedes Benz C класс ҳастае ки солаш 95 сол дар Душанбе. дар Душанбе 35,000 сомон нарх, солаш 95 C класс. Газ плюс бензин. Мотор 1.8, коробка механика. муомила мекне меган. Срочно пул дар корай. хеле нархҳо редка мешавад. одамое ки серьёзниен рақамҳои 47 ба дили пир муроҷиат карда метавонед. чизе ки ёфтем, роӣ кардем, хоҳиш кардем, ҳамаша мондем, дальше бо роӣ кунен. хона, замин, мошин чизе бошад дар WhatsApp роӣ кунен. Рекламаш мекунем дар YouTube, рекламаш мекунем дар TikTok, рекламаш мекунем дар Instagram ва дар якчанд сайтҳои дига. плюс сторисода мегузорем. ҳаракат карда кора тамом кунем. Зинда бошен, лайкора монен, дар канал обуна шен. Саудо ТВ ба пеш бачаҳои азиз.